салом алейкум аз шаҳри левакан дӯстони азиз. имрӯз мо касифи Муҳаммад Иқболи Садриддина дар як угл ҷош кардаги ҳастем. имрӯз мада ёрдами шумо дар кор аст, ҳамватанони азиз. дар дисти и курнамаки Иқбол 6 картай Сбербанк, Тинькофф, Альфа-банк. Иқбол дига метарсад дар рӯи экран номери карта бимонад. И касифи Иқбол дар як эфир шумо мебурад зидди Конституцияи Российской Федератсия, дар историяи Российской Федератсия, дар культураи Российской Федератсия ай даҳани ҳаромаш чӣ гапи бура мезана, ба пага боя эфир дига мекунад. ҳамватанони азиз, одамое ки аз ватан берун ҳастен, дар территорияи Российской Федератсия ҳастен, ақлан як рубл рӯӣ кунед. Эй касифи Иқбол, чӣ баъз мардуми Европа пул талаб намекунӣ? чӣ ба картаи Европара намемонӣ? чӣ ба эй касиф, эй номард, ти қадар пула чикор мекунӣ? барои оппозисияи Руса ҷамъ кардаси 100 нафар 20,000 рубл 100 нафар бояд ин касифи Иқболи номарда бояд рӯӣ кунад. 200 нафар 25,000 срочно кор кардан дар кор аст. ёрдами шумо мада дар кор аст. главни финанс аст. айдисима экономия автоматически маҳкамшон мекунад. бояд сари вақт картои ин террорист Иқболи касифа бояд мо маҳкам кунем. як нафарда қин аст. ҳамватанони азиз, сари вақт маҳкам кардан дар кора ки ягон ҷавони мо бо ягон рубл рӯӣ накунад. баъд модарша дар пишти сизо мебинем. кор кардан дар кор аст. мо кор накардастем ранги аввал. сарҷамъ шидан дар кор аст. зидди касифҳо балотса бурдан дар кор аст. главни финанс аст. дига шамо финанс дидесе як сол пеш Иқболи касиф дар эфир чӣ хеле гап мезад. мегуфт ку футболкаи ма 1200 евро. ман ҳар рӯз киртома алиш кардесам. имрӯз дидесен як футболкаи женский, як кастуни калони Ҳусейн Ашура мепӯшаду эфиро да мебурад дар хонаи дисе шакали группа 24. мо бояд то охира ин касифи Иқбола угла бурдагиашон бояд дар ҳамуҷа ӯ ҳайвон бояд накаленш бояд бимонем. мо метонем. дӯстон, аз хона бехонаш кардем касифа. як кориш кардагием ки нони хӯрдан надорад и касиф. як кориш кардагием ки даже оид гуфтесае ки мара занг задан рӯша сиё мекунад касиф. ман Иқболи хара дар назар дорам. амнияти Франсия гуфтагиаш ки то 10 сентябра аз Франсия намебироӣ ва гиҷое мере бояд мо бидонем. имрӯз и касиф мегӯяд ки мара занг задан. ин кори мову шумо аст. то охира бояд барот сабурдан дар кор аст. мадам номерои касифи Иқбол дар кор аст. номери ватсапон дагиягу занг бизанед, бигиред номерои картоша, рӯӣ кунед. ҳамватанони азиз, главни финанс аст. мо бояд кӯшиш кунем ки як рубл наравад. як рубл наравад. ин номард аст Иқбол. якумаш номери картаи худша намемонад. падар модарони азиз, камтар фикр кунед. фарзандотонро занг бизанед ҳар минути секунд. барои чӣ эй падар модаро? Иқбол номери картаи фарзанди худша намемонад. барои чӣ? падар модарони азиз, барои чӣ? барои чӣ номери картаи фарзандои шуморо мемонад? пишти панҷара бурдесай фарзандои шуморо. тарбия додан дар кор аст. тарбия. даже нигоҳ кунед, аммо Франсия как террорист гуфтагие ки мо тура дар қайд гирифтагӣ ҳастем. соқуфаи то охира барот сар мебарад. дӯстон, ҳастем, бисёр ҳастем. ман намедонистам ки чӣ қадар одамои бананг ба номуси ин миллат мара тамошо мекунанд, мара дастгирӣ мекунанд.
شینم واتساپ نامونگی زنگ بزنه نمره کارتش بگیره ایما داروی کنه главный финанс است دوستان عزیز من دوست دراز میکنم برات سر توخیره بلند نکن است ما اوگل جوش کردگی هستیم باید نکلینی بشینه وقتی که نکلینیش موندیم بعد تمام قریب اومگی است خودم بفهمین وقتی که نکلینی شیشت وش خودم باید بفهمین اینا ما میمونمش نکلینی دوستان یک جاشیم زید اکستریمیزم تروریسم ما باید برات خوب بریم تشکر زیاد